ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштаҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навбор Хонахои Фуруши ва Замин ва Квартираи фурӯш дорем ки арзонай через имо WhatsApp роӣ кардаган барадони азиз пешкаш мекунем. видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем бародарон. ногуфта намонад ки агар шумо ҳамин хел хона дорем ёки квартира ёки мошин ёки замини фурӯшӣ бародарон, дар номерои имо WhatsApp роӣ кунем ки бо мо тамос гиред. мо дар видеои оянда маслиҳат карда реклама мекунем бародарони азиз. курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомони 91 дирҳам. аз шумо хоҳиш мекунам ки видеонавори моро поделиса кунед. мо бошад наворо сар мекунем. якам хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар Душанбе, дар коммунизм, дар гулпарвар бародарони азиз, дар гипразем. дар 7 сотиқ замин 6 дар хона кардагӣ дорад. хонаҳо беҳади ва дурнӯшон калонай, як калидори дароз дорад бародарони азиз. об светош пайсени ҳастай, 3 та байна дорад, 4 та ватапаровод, 2 та кухни, 2 та анҷомхона, 2 та ҳуҷҷатхона. ҳамаш қоидавия бародарони азиз. дарахтои мевадиҳанда, ангури чойлоби ангур калон задагиай. хона беҳтарин ремонт кардагиай, шифонер, термикс ва ҳамаи шароитҳои ҳамин барои зиндагӣ кардан тайёра. яъне ки кухни наборам дорад барои ошхона, кухни набор, ҳамон хел шкафошкати мондагиай. хона барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитҳои ҳамин зиндагиро дорад бародарони азиз. беҳади бад хонаҳо дуруншон 6 метри, 7 метри калона беҳади бад бародарони азиз. нархи хона дӯстони азиз $85,000 бо кадоми харидори аниқай гуфтагай, бо арзонам мекунем гуфтагай, муомилаи хубам дорад, сирош нафурӯхта мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз. кадомтон агар ҳамин хел хона хариданен, беҳад арзон мекунем гуфтагай, муомила мекунем. хона ҳамаи шароитоша дора гуфтагай, бе ягон камбудиай. хона бо ғишти пухта бардоштагай ва маҳсулотҳои ҳамин хонара ҳамаша айдубай вардагай, абой пабой ҳамаша мисол айдубай вардагай, курпача мурпача ҳамин качественный материал тайёр кардагай. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо, маълумоти бештараш метавонед гирем. мегзарем бародарон ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ғозималик бародарони азиз. дар 10 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёра, як калидори дарозам дорад бародарони азиз. хона нав сохта, хонара нав тайёр кардагиан, хона ремонт кардагиай. 3 дар хона дорад бародарони азиз. якта меҳмонхона, дута дигар хонаи мешитагӣ, як калидор. хонара гирдош маҳкамаи бо семинблок 12 дагия, дарахтам шинодагай дӯстони азиз. ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳастай. хона қоидавия оғулам дорад поёнда барои ягон гов, ягон чӣ бастан. нархи хона бародарони азиз бо маслиҳатай, яъне ки дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp менависед ё ки занг мезанен, маслиҳат мекунед. хонара бо договорной гуфтагиай, қати соҳибаш гап мезанен, чанд сомон хитон нархтона бо маслиҳат мекунед. рақамошона дар рӯи экрани шумо ва WhatsApp кор мекунад, метавонед дигар маълумота гирен. агар шумо бародарон ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ёки замин ё квартира ё ягон мошини дигар, дар номерои имо WhatsApp мо роӣ кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ мо бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, дар қариби гипраземай гуфтагай. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 31 квадрати метр бародарони азиз. об светош ҳастай, навастройкай, ремонти беҳтарин кардагиай. ремонтшо нав кардагай, навастройка квартира бародарони азиз. хона барои зиндагӣ карда ҳамаи таҷҳизотҳои зиндагиро тайёр карда овардагӣ мондагиян, бо ҳамаи чизо чораш фурӯхта мешавад. дар бозори гипразем қарибтарай ва масҷид, мактаб, садиқ, бозор ҳамаш дар наздики ҳамин квартира қарор дорад бародарони азиз. нархаш бародарон 185,000 сомонай бо кадоми харидори аниқай, бо муомила мешавад. марҳамат, маълумоти бештарашро метавонед гирем. мегзарем бародарон ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшии навбатии мо бародарони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар уртабыз бародарони азиз. 6 сотиқ заминай, дар инҷа об овардагиан, яъне ки ош ҳастай гуфтагай соҳибуш. ҳамсояҳо зиндагӣ кардестан, заминшам замини нағзай гуфтагай, мулоимай. метавонед ки барои хона кардан тайёрай, ҳуҷҷатош 100% гуфтагай, обсве дар инҷа ҳастай. нархаш бародарон дар 6 сотиқ 50,000 сомонай бо кадоми харидори аниқа, яъне наличи
бо муомила мекунем гуфтага соҳибаш ва ба мошинам алиш мешавад болои мошин тия гуфтага ҳисоб мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти бештарша метавонем дӯстон гирем. мегзарем бардорни азиз ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ бардорни азиз дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар политехникум. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 37 квадрати метр бардорни азиз. метавонем ки документам канин шава. об суветаш ҳаста, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, навастройка, ремонти беҳтарин кардагиай. хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад гуфтагай соҳибаш, яъне ки барои зиндагӣ кардан ҳамаш тайёрай бе ягон камбудиай. нархаш дӯстони азиз 185,000 сомонай. хай нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нест. хай кадомтон агар ҳаминҷа политехникум харидани бошен ҷош ҷои нағзай метавонед занг зада дигар маълумотша гирем. шашум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ бардорни азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар деҳаи пахтакор бардорни азиз 4 совхоз. 5 сотих замина гирди замин маҳкамаи бо семин блок. 2 хонашам бардоштагия, фақат болоша пушондан дар кораи дӯстони азиз. дигар ҳамаш яъне 100% метавонем болои хонара пушонем, яъне ки я шукатур карда дар тридара чаткунем зиндагӣ кунем. дар қарибиш масҷид, об, мактаб ва дигар чизом ҳаста гуфтагия. номеро 24 соат кор мекунам, метавонам занг занам. нархаш дӯстони азиз 90,000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтагия бо муомила мекунем гуфтагия. марҳамат, маълумоти бештарша метавонем гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ мо бардорни азиз инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар домои пеши корбона бардорни азиз пеши бозорда қарор дорад. 2 хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 45 квадрати метр. об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш қоидавиай. дом навастройка бардорни азиз ремонтуш хай кардагиай. бо ба маъқули худо дигаршам мекунем бардорни азиз. хона қоидавиай бе ягон камбудиай. нархаш 250,000 сомона гуфтагай соҳибаш. 45 квадрата документага. рақамошон дар рӯи экрани шумо кадомтон ҳам территория харидани бошем пеши корбонда қарор дорад. домои навай метавонед маълумоти бештарша гирем дӯстон. агар шумо хонаи фурӯш доред ки замин ё ки мошин ё ки хона дар номеро имо WhatsApp рӯй кунед. дар видеои оянда мисли намихи хона мо реклама мекунем. дар комментария нависем фикртон бардорни азиз чӣ фикр доред дар бораи хонаҳо ё ки ягон хона дар кор боша мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор бардорни азиз. райони Фархор 1-3 километр истарака гуфтагия. 8 сотих замина 3 дар хона кардагия. хона ремонт кардагия бардорни азиз. об, свет, ошхона, ҳамом, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% гуфтагия. гирди хона маҳкамаи хона бе ягон камбудия. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш қоидавӣ кардагия. дарахтон шинондагия бардорни азиз. дар пеши заправкаи сӯзишворӣ топ гуфтагия. хай бо дигар маълумотша мегирем. маркази автобус. нархаш баратон 130,000 сомона бо кадоми харидори аниқа бо муомилам дорад, яъне ки арзонам мекунем гуфтагия. марҳамат. наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри Бохта дар Қурған қарор дорад дӯстони азиз. дом навастройка нав ремонт кардагия. лифтам дорад. 2 хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 39 квадрати метр бардорни азиз. об, свет, ошхона, ҳамом ҳамаш қоидавиай. ремонти беҳтарин кардагиай. термис, отопление ва дом бо ғишти пухтакати бардоштагия. гарма гуфтагиай. беҳтарина ҳамаш хона маҳсулоти сифати баланкати тайёр кардагиай. нархаш дӯстон 218,000 сомона. хай кадомитон харидани бошед. ин мина дар куҷо қарор дорад ёки чӣ хелай ҳамаша метавонед ҳамин рақамо занг зада маълумотҳои бештарша гирем дӯстони азиз. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият боша видеои моро дар имо ба дигар сайтон агар имкон боша поделиса кунен. хела беҳтарин кор мешид. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маҳаллаи яъне ки деҳаи Истиқлол бардорни азиз. ҳамин хел маълумот ҳастай. 7 сотих замина 3 дар хона кардаги тавра хонара ремонтош беҳтарин бара ремонтош кагнада кардагия. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термикс ҳамаша дора гуфтагия. тёпли
пол задагия барои зимистонам тефли пол ҳамихе заводской часпондагия бардони азиз. хона бе ягон камбудия бардони азиз, яъне ки бочкаи барои болои кришатон садагия барои ҳоҷатхона адилна об мерава гуфтагия, барои обозиам, баъд барои дигар чӯшам, яъне ки бисёр чизҳои замонавӣ ҳамаш қоидави кардагия, ки тобӣ дар зимистони тобистон ягон азоб намекашем гуфтагия. нархаш барои 200,000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтагия, бо муомила мекунем ва варианти алиши ҳам дорад, ягон вариант дошта бошад метавонем пешниҳод кунем. мегзарем ва 11-ам хонаи фурӯшӣ. 11-ам хонаи фурӯшӣ мо баъд аз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз, воқеъ дар корвонгузор, яъне ҳамихе маълумот, яъне деҳай районаи кадоме ки ай ҳамҷа медонам бардони азиз. 4.5 сотиқ замине бардонист, қариб 5 сотиқ замине, 3 дар хона кардагӣ тайёре ва якта калидор, яъне ки ҳамин веранд ҳаҷми калоншкати дора гуфтагия, долон яъне бардони азиз. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ тайёр, дарахтон шинодага, гирди хона маҳкама, ремон дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, обуш дар ҳамин наздикия гуфтагия, 10 метр усу обае гуфтагия бардонист, оби нӯшоданӣ ҳамаш қоидавия. нархи ин хона бардони азиз дар қариб 4.5 сотиқ замине, 3 дар хонае, нархаш 200,000 сомона бо кадоми харидорае муомила мешавад. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо. мегзарем бардорум ба 12-ам замини фурӯшӣ. 12-ам замини фурӯшӣ бардони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор бардони азиз, яъне ки аниқ кадом маҳаллаша ва аниқ сурати аниқша роӣ накардиам бардони азиз. 6 сотиқ замине ва як-ду чиз дигам дора, қатишон 4 куб тахтаам дора гуфтагия, ҳамихел маълумот ай дӯстони азиз. нархаш 15,000 сомона, дар инҷа гуфтагия ки уже одамо зиндагӣ кардастанд, 300 уже хоҷагӣ ҳастай, ба қариби обшам гузарондисам, оби барои заминам мегзаронам бардони азиз. кадом то харидор бошад, нархаш 15,000 сомона, бо метавонем дигар маълумотша гирем.